нархи арз. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 22 июл эълон кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон дар бозори арзи кишвар 100 рубли русӣ 17 сомониву 28 дирам арзиш дорад. арзиши евро бошад дар бозори арзи кишвар ҳоло 100 евро баробари 1045 сомониву 28 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи тоҷикистон 100 доллар баробари 1027 сомониву 10 дирам мебошад. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои лондон асри дирӯз 1713 доллару 47 сент барои як унс таъин шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Grad Futures London 104 доллару 62 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Grad Oil New York 97 доллару 11 сент муомила шуд. бино ба маълумоти бонки миллии тоҷикистон дар моҳҳои январ-июни соли 2022 дар муассисаҳои савдову хизматрасонии кишвар тавассути воситаҳои электронии пардохтӣ, кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронӣ ба маблағи 2,9 миллион сомонӣ амалиёт анҷом дода шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 96,9% афзоиш ёфтааст. гуфта мешавад, дар зарфи 6 моҳи соли ҷорӣ бо истифода аз кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронӣ 14,3 миллион адад амалиётҳои ғайринақдии пардохти молу хизматрасониҳо гузаронида шуданд, ки 31,2% зиёдтар нисбат ба ҳамин давраи моҳҳои январ-июни соли 2021 мебошад. ба ҳамин тариқ маблағи як амалиёт бо истифода аз кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронӣ ба ҳисоби миёна 203 сомонӣ 20 долларро ташкил медиҳад. бо назардошти вазъияти мавҷуда дар кишвар, ин нишондиҳанда маблағи калон буда қариб ба ҳаҷми миёнаи нафақа ё сеяки маоши минималӣ дар кишвар баробар аст. дар ҳамин ҳол инро ҳам ба инобат гирифтан лозим аст, ки бо пардохтҳои ғайринақдӣ дар тоҷикистон асосан амалиёти пардохти хизматрасониҳои гуногун, пули барқу об ва ғайра анҷом дода мешаванд. шароит барои пардохти ғайринақдии молу маҳсулот танҳо дар баъзе нуқтаҳои фурӯши шаҳрҳои нисбатан бузурги ҷумҳурӣ фароҳам оварда шудааст. аз ин нуқтаҳо аксар шахсони нисбатан доро харид мекунанд, зеро нарх дар онҳо дар муқоиса бо дигар нуқтаҳои фурӯш баландтар аст. чанд сол пеш низоми пардохти ғайринақдӣ дар нақлиётҳои ҷамъиятӣ, автобусу троллейбусҳо роҳандозӣ шуда, вақтҳои аввал танҳо бо доштани корт аз онҳо истифода кардан мумкин буд, лекин ҳозир ронандагон бидуни ҳеҷ мушкил пули нақдро ҳам қабул мекунанд. гуфта мешавад, то санаи 30 июни соли 2022 шумораи кортҳои пардохтии бонкӣ ба муомилот бароварда шуда 4,2 миллион ададро ташкил дода, нисбат ба ҳамин санаи соли гузашта 28% зиёд мебошад. теъдоди умумии ҳамёнҳои электронии ташкилотҳои қарзии молиявӣ наздики 5 миллион ададро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2 миллион адад 70% афзоиш ёфт. дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ аз ҷониби бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк ҳудуди 885,8 миллион сомонӣ маблағҳои қарзӣ дода шудааст. дар ин бора Сироҷиддин Икромӣ, раиси бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк дар нишасти хабарӣ дар душанбе иттилоъ дод. ба гуфтаи Икромӣ, ин рақам дар муқоиса бо нишондоди 6 моҳи соли ҷорӣ 33,8% бештар аст. зиёда аз 40,1% қарзҳои додашуда ба савдо, 21,5% ба хоҷагии қишлоқ, 14,7% саноат, 19,8% дигар соҳаҳо рост меояд. маблағи қарз ба 28,000 муштарии ин бонк дода шудааст. сандуқи қарзии бонк 1,6 миллиард сомониро ташкил дода, шумораи умумии қарзгирандагон 58,000 нафарро ташкил додааст. ҳамин тариқ ҳаҷми умумии сандуқи қарзӣ нисбат ба соли қаблӣ 38% афзудааст. корхонаи металлургии Анзоб сурма истеҳсол карда, бозорҳои Аврупоро таъмин менамояд. бахши истихроҷи маданҳои Тоҷикистон макони беназир буда, зиёда аз 52% захираи ҷаҳонии сурма дар Тоҷикистон мавҷуд аст. Шералӣ Кабир, вазири саноати Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотӣ дар ин бора маълумот дода гуфт, ҳоло Вазорати саноат ва технологияҳои нав стратегияеро таҳия мекунад, то Тоҷикистон дар бозори ҷаҳонии сурма мавқеи боэътимод дошта бошад. инчунин дар
тоҷикистон як корхонаи металлургии истеҳсоли сурма на танҳо ба сифати консентрат балки ҳамчун металл низ бунёд карда мешавад. Агенти иттилоотии русияи Спутник хабар медиҳад, ки қарор аст баъди ба кор андохтани маҷмӯаи истеҳсоли талгу голд дар вилояти Суғд тавлиди сурма дар Тоҷикистон 2 баробар афзоиш ёбад. Дар асоси гузориши хадамоти геологияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Тоҷикистон аллакай чанд сол боз дар тавлиди сурма дар ҷойи сеюм қарор дошта, дар як сол ҳудуди 15 000 тонна нимметалл истеҳсол мекунад. Русия дар ҷойи дуюм 30 000 тонна ва Чин бо фарқияти зиёд 100 000 тонна дар садри рӯйхат қарор доранд. Солҳои охир тавлиди сурма дар Русия дар ҳамон сатҳ боқӣ мемонад, дар ҳоле ки дар Тоҷикистон афзоиш меёбад. Бино ба маълумоти расонаҳои ҷаҳонӣ, 2-3 сол пеш Тоҷикистон аз рӯи тавлиди сурма дар ҷаҳон пас аз Чин, Русия ва Боливия дар ҷойи чаҳорум қарор дошт. Тоҷикистон ҳамчунин аз рӯи захираҳои собитшудаи сурма дар Осиё дар ҷойи сеюм пас аз Чин ва Таиланд ва дар байни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҷойи аввал аст.